салому дуруд ба шумо дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам. Бардораи дур назикда ҳамчунин бардораи дар ғарибӣ қарор дошта. Имрӯз бошад 11 август соли 2026. Навори автомобилҳои бениҳоят зебо кардем. Нарх наво бардораи азиз максимални то ами чил бигем да ай чил боло нест. Хулоса мемоное ки дар канали Авто ТВ нав омадед. Наворҳои машинаро ман айспас зиёд мекунам. Бардораи дар ғарибда ҳатман лайк гузоред ва дар канали ман обуна шавед. Ва баъдан барои қабули реклама мошин бардоро ёки замин фарқ надоро мол маҳсулот техникаҳо метавонед ки дами рақами нуруи наварбуда муроҷиат кунед. насиб бошад дар наворҳои баъди автомобилҳои шуморо низ эълон мекунам. мегзарем ба эълони аввали Авто ТВ. бибинед дӯстон, Opel Astra F айни ҳол дар ҳамин шаҳри Душанбе хидмат қарор дорад. мотори ё бардораи азиз 1.6 мешавад. 1.6 бардоро мотораш бензини холӣ. шояд ки газам ака бизана. Газ бензин хулоса кор мекунад. 32000 сомонӣ соли 1996. Рақамҳои 873 08 0100 акамон WhatsApp дорад. номерам метавонед ки шумо занг бизанед. Мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотори коробкаш зурай, бензини холӣ. Ана 6 литр мехӯрад. 100% кузовш хулоса гап ки тоза. Тонировка нёкем бардоро 10 моҳи дига тонировка дора, 1 соли дига ҳуҷҷат дора. Монитор хулоса ҳамаш кор мекунад, сироша фурӯхта мешавад. Нархи гузошта шуда шояд ки боз савдо шавад бардоро. Ба эълони дуюми мегзарем. боз Opel Astra F. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. ира солш боша 95 бардоро. иш беҳад тоза ҳоз нигоҳ кунед шумо да насиб боша бардоро нишонтон метам. ира масъалаи дар масъалаи вайш бардоро мотор беҳад тоза. ози хитон бибинед. дар шаҳри Душанбе аст. 34500 сомонӣ нарх мега. рақамҳои 985 88 66 96 дасти ака кор мекунад, занг бизанед. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. хуби техника хулосаи гап. мотор збор айасраҷия бардоро. навзайге ҳамаш қоидави. анаи боша бардораи азизи салон, анаиҷа бошад мотор. нёкин чӣ тоза. 4 баллони ай магазин харида шуда, нав пачка задагиай. бе ягон хел мақсад хироштагӣ ва туроштагӣ. чихоли 1000 сомона задагӣ мега. ина марҳамат касоне ки харида бошад. эълони сем мегзарем. эълони семон чия бардоро? Lada Vaz Priora. нигоҳ кунед охи тозагии мошина соли 2010. 2010 плюси бутанировка чакаga чотка. мотори ё боша бардорҷоно 1 ҳафта коробка бошад механика. на автомобилҳои имрӯз пешниҳод карда бардоро аз ҳамон аввал то инамҷара бардоро коробкашон механика буданд. иш боша бензини газай. газ бензин дорад. 31000 сомонӣ. 2010 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. рақамҳои 4 27 069 акам WhatsApp дора. метавонед ки муроҷиат кунед. мотор коробка хадои ҳамаш 100% кор мекунад. 100% бе ягон инвай. чашкош бошад варид надора. документош бошад 1 сола то август соли 2027 ҳастай документош. эълони чорум мегзарем. Lada Vaz 2114 камтарак хай бардорҷоно мошини хеле чанг шудага хай туғрияй. 2008 айни ҳол дар шаҳри Ҳисор аст. дар Ҳисор 21000 сомонӣ нарх наво. мотор 1 ҳафтай. газ бензин коробка бошад механика. касоне ки ана молодёжни мошина агар дӯст будора любител боша агар иш мода қоидави мешава. мошин полни тайёра мега. губковат кардагӣ краскаш нав. кузов бошад тоза. 4 баллонаки нав дора. мотор коробка 100% хадоиш бошад тупча. ана 1 ҳафтай моторш коробка механика. 21000 нарх. рақамҳои 500 0006 99 WhatsApp дора. акамонда занг бизанед. эълони панҷум мегзарем. Opel Vectra A соли 1993 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. инан дар Душанбе бардоро 25000 сомонӣ нарх. мотори ё 1 ҳаштай. ак ҳамаш 1 ҳашт нестая, ай ҳами 1 ҳаштай бардоро. мотори 1 ҳашт бензин газ ҳардаш кор мекунад. коробка бошад механика. хай хелак пробег дора бардоро. 93 солае.
рақамҳои 3-0-88-40-61 дасти яка кор мекунад. ина марҳамат дар дастиш занг бизанед. На хадое мега 4 балони нав дора. Хадоеш бошад тупча боз муомила дора нархи гузошта шуда. 97 хаки усто қати бремардоро касе ки мисол автомобиля намефаҳма. усто қати рафтонтон бо хубтара мешавад. Мотор 1.8. гази бензин ҳамаш ҳастай. ба илони шашм мегзарем. Хундай Соната рангаш сепсия. Солаш бошад 2005 мисол. дар ҳолати бениҳоят хуб. В хорошем состоянии. Документҳо бошад 1 сола документ ҳасте бардоро. Беҳад экономичне мега автомобил, газ бензин ҳаш кор мекунад, мотор бошад дай, хушу мекашад. Неки мотор д гуфта бардоро мақсад 1.6 фарқ мекунад. ин маънои ура надорад ки мотори д бензина зиёдтар мехӯрад, не. ин автомобилҳо кам расход мешаванд. WhatsApp дорад ами рақамҳои 91431296 акамон. ина марҳамат метавонед ки худи ҳозир занг бизанед ба алоқа баромада рафта мошина аз наздик бибинед, баъдан метавонед ки харидор кунед. Светш сияҳ 1 сол дига дидестеги чӣ қилиш тонировка дорад. дар назди театри молодёжный ака боқӣ монда маълумота хитон метавонед ки аз худи яка бипурсен ё ки рафта аз наздик бибинед. ба анҷоми барнома расидем. Айсен транспортдоро видео зиёдтарак мешавад. Чанд мошине ки шумо дар кора, аз кадом тараф дар кора, дар комментария нависен ва баъдан барои савдо кардани автомобилҳои худ ё ин ки хона мошин фарқ надорад эълон мекунем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо кардани ростӣ маминадор. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.